ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. омадани моҳи шарифи рамазонро ба ҳар яки шумо аз номи худам ва аз номи студияи Каромфилм табрику муборакбод мегӯям. ин моҳ бениҳоят моҳи бузург аст. аз имом Ҳасан пурсиданд ки чаро худованд рӯзаро фарз гардонид. эшон фармуданд: то сарватмандон дарди гуруснагӣ бичашанд ва ба қадри гуруснагон бирасанд. ҳамчунин дар ин моҳи муборак худованд китоби Қуръонро ба ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам нозил намуд. ва дар ин моҳи муборак худованд як шаберо бо номи шаби қадр қарор додааст ки он шаб аз 1000 моҳ беҳтар аст. мутаассифона вақтамон кам аст. аллакай вақти намоз шуда истодааст ки амри маъруфро идома диҳем. аммо як нуктаи дигарро бояд зикр кунам. дар ин моҳи муборак шайтонҳоро мебанданд ва он касоне ки гуноҳ карда бори шайтон мекунанд ки шайтон моро васваса кард, дигар ин баҳона дар ин моҳ пеш намеояд. ба ҳамин хотир корҳои хайр кунед, дар роҳи рост бошед ва ҳамеша дуо кунед ки худованд аз шарофат ва баракати моҳи шарифи Рамазон бенасибатон нагардонад. худованд ҳамаи моро дар паноҳаш нигаҳбон бошад ва ният бошед.